салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо бароятон мехонад. оғоз мекунем. пеш аз оне ки рақобатҳои шадиди лигаи чемпионҳоро муҳокима намоем, аввал мехоҳам аз қаҳрамонии як боксчии рус тавсиф кунем ки ӯ дар ҷангал бо хирс ба қавле як ба як баромад ва хирсро нобуд сохт. ҳоло кулли расонаҳои русия ин мавзӯъро баррасӣ мекунанд. гап сари Илия Медведев меравад ки дирӯз боксчии 23 сола дар вилояти Тюмени Русия бо корт хирси даштии калонеро кушт. хирси ваҳшӣ ба Илия ва ду дӯсти дигараш ҳамла кард ва ин дар ҳоле сар зад ки варзишгар ба ду рафиқи худ аз моҳидорӣ бармегашт. Телеграм-канали Шот расонаӣ кардааст ки хирс сараввал рафиқи 48-солаи Медведевро ҳангоми мубориза кушт ва ин боис гашт то Илия бо хирс daрафтад ва ба бадани ҳайвони ваҳшӣ бо корт чанд зарба бизанад. боксчӣ хирсро кушт, вале худ осеби ҷиддӣ бардошт ва ҳоло вазъи саломатиаш хеле бад арзёбӣ мегардад. ӯ дар беморхона зери таҷҳизот нафаси сунӣ мекашад. гуфта мешавад ки ба шахси сеюми онҷо буда хирс осеб нарасон ва ин буд ки он нафар Медведевро тариқи қаиқ ба беморхона бибарад. Илия Медведев устоди варзиши Русия ва соли 2019 дар як мусобиқаи сатҳи ҷумҳуриявии Русия камарбанди чемпионӣ ба даст овардааст. бозии дастаҳои Барселона ва Динамо Киевро тамошо кардед? ҳамин Динамо як 4 ё 5 сол пеш бо Барселона рӯбарӯ мешуд. ба фикрам агар кулли мухлисонашро ки ба майдон медаровард, камаш як 5 гол мехӯрд. акнун бубинед ки Барселонаи муқтадир ба чӣ ҳолу аҳволе гирифтор шудааст. қариб бозӣ мусовӣ мешуд. дар ин даста одамони кӯҳна ҳоло ҳам натиҷа медиҳанд. ин бачаҳои таҷрибаи камдошта ҳоло барои бозӣ дар лигаи чемпионҳо омода нестанд. Жерар Пике ахиран миёни худро мустаҳкам басту даст ба кор шуд то шарафи ин дастаи соҳибномро ҳимоя намояд. голи ягонаи дидорро Жерар Пике зад ва бо ин рекорди навинеро дар таърихи лигаи чемпионҳо миёни ҳимоятгарон сабт намуд. ин 16-умин голи Пике аст ки дар лигаи чемпионҳо зада мешавад. бо ин ӯ ҳамтои худ аз ПСЖ собиқ футболбози Реал Серхио Рамосро пушти худ гузошт ки Рамос дар ин мусобиқа 15 гол дорад. миёни ҳимоятгарон акнун танҳо Жерар Пике ва Роберто Карлос 16 голӣ доранд. Роберто Карлос барвақт аз бозии футбол канор рафт, вале Жерар Пике ҳоло шонс дорад ки дар ин нишондод ягона бошад. як голи дигар занад, пас номи ӯ дар таърих ҳамчун нишонзани беҳтарин миёни ҳимоятгарон дар лигаи чемпионҳо навишта мекунанд. инаш ба қавле майлаш як бозӣ буду рафт. вале ман ҳамин шаб фаҳмидам ки дастаи Барселона мухлис надоштааст. баъди рафтани Месси ва қатъ кардани кулли маҳдудиятҳо мухлисони майдони Камп Ноуро бо ангушт шуморида мешавад. куҷо рафтед мухлисон? бозии дастаҳои Лестер Сити ва Спартаки Москва ҳам дар доираи рақобатҳои Лигаи Аврупо хеле ҷаззоб сурат гирифт. русҳо дар аввал 2 гол заданд ва зуд сари худро болову ба қавле китфони худро паҳн карданд. баъдан Лестер исбот кард ки бар зидди Спартак муҳим нест ки кулли бозигарони Лестер бозӣ кунанд. онҳо барои шикасти яке аз номдортарин дастаи Русия танҳо як нафарро лоиқ донистанд. Патсон Дака ба танҳоӣ 4 гол зад ва аввалин покери ин мавсимаи Лигаи Аврупоро сабт кард. русҳо замоне аз хоби гарон бедор шуданд ки англисҳо аллакай 4 гол зада буданд ва бо сарфи тамоми нерӯ ба як голи дигар даст ёфтанду бозиро 4-3 карданд. вақте даста бой медиҳад аз ҳама зиёд ки асабӣ мешавад? албатта ки мухлисон. як мухлиси Спартак ки чун одати мухлисӣ дар Русия хеле сархушу маст буд, ин бохти дастаро бардошта натавонист ва зураш ба як журналист расид. гуфта мешавад ки замоне Спартак мебохт, дар минтақаи ба истилоҳ вип-зонаи минбар як мухлиси сархуш ба журналисти пойгоҳи хабарии РБК Александр Шеголев ҳамла кард ва шоҳидон диданд ки ин мард чӣ хел ба сару рӯи журналист мушборон мекунад. кормандони полис замоне ба назди ҳодиса расиданд ки ба қавле журналистро қариб кушта буданд. вақте одам асабӣ мешавад, аз миёни одамон барои қурбонӣ нафареро пайдо мекунад ки зураш ба ӯ расад. ин навбат журналисти бечора қурбонӣ шуд. дӯстони азиз, баъзан ҳарчи мегӯем малол нашавед. ман муштборони аксу тоқати ҳатто як мушт хӯрданро надорам. бозии дастаҳои Манчестер Юнайтед ва Аталанта низ хеле олӣ сурат гирифт.
аталанта як умр дар серияи А роналдуро бо ювентусаш азият медод. акнун худ назди криш омад то имкон диҳад ки португалӣ қасоси бохтаи ювентусро бо манчестер бигирад. дар аввал итолиёвиҳо бо 2 голи задаашон арзиши манчестерро назди мухлисонаш ба 0 баробар карданд, вале нангу номуси девҳои сурх боло гирифту бо 2 гол ҳисоби бозиро баробар сохтанд. мусовӣ барои манчестер дастовар буд, чун камбек аз 2-0 на ҳар вақт ба вуҷуд меояд, вале барои роналду ин басанда набуд. ӯ бо сар голи ғалабаовар зад ва ҳазорҳо мардуми минбарро ба пой хезонд. акнун бинед ки як голи ӯ чанд рекорди дигаре дар таърихи футбол навишта кард. ин 187-мин бозии криштиану дар мусобиқаҳои аврупоӣ мебошад ва бо ин ӯ собиқ ҳамдастаи худ дар реал икер касилиасро пушти худ гузошт. ӯ то имрӯз дар 183 бозии лигаи чемпионҳо иштирок кардааст ва дар ин баробар 2 бозии дигар дар ҷоми уефа ва 2 дигар дар суперкубок дорад ки ҷамъоҷамъ 187 бозиро ташкил медиҳад. рекорди дигаре ки дар охирин бозии ӯ навишта кард, ин ба дарвозаи 38 даста дар доираи лигаи чемпионҳо гол задани ӯ мебошад ки то ин дам ба касе ин чиз муяссар нашудааст. лекин як чизи дигарам ҳаст ки нагӯям ба қавли мекафам. як рӯз пеш аз ин бо ҳамин омор месси роналдуро гузашта буд, лекин як кас нагуфт ки месси рекорд гузошт. дастаҳои фейнорд ва унион берлин дар доираи рақобатҳои лигаи конференсияи уефа бояд вохӯрӣ анҷом диҳанд. аз ин рӯ дастаи фейнорд ба меҳмонии дастаи унион рафт ва ҳоло бозӣ оғоз наёфта аллакай мухлисон муқобилияти байниҳамии худро сар карданд. қурбонии аввали ин дидор президенти бошгоҳи унион дирк синглер гардид. гуфта мешавад ки ҳайати раҳбарияти бошгоҳи унион як рӯз пеш аз бозӣ ба як қаҳвахонаи назди меҳмонхона рафтанд ки миёнашон 7 нафар хонум ҳам буд. гумонам онҳо баъдан фаҳмиданд ки инҳо раҳбарияти бошгоҳи ҳарифанд. аз ин рӯ ҳар чизе ба дасташон омад ҷониби меҳмонон равон карданд. пойгоҳи маҳаллии зи берлин курьер хабар медиҳад ки мухлисон шиша, курсию пиёла, стаконҳои обнӯширо ҳамчун яроқ истифода бурданд ва ҷониби меҳмонон ҳаво доданд. хабаргузорӣ ҳамчунин иттилоъ дод ки миёни ҳайати раҳбарияти бошгоҳи унион нафареро бо ҷурми осеби ҷиддӣ ба беморхона бурданд. бозӣ сар нашуда аллакай хунрезӣ. баъд бозиро тамошо мекунӣ, ягон маънӣ надорад. дар вақти бозии дастаҳои псж ва лейпсиг як ҳодисаи дигар ҳам шуда будааст. як бача аз месси хостааст ки ту ба ман пироҳанатро деҳ, ман бар иваз ба ту модарамро медиҳам. наход пираҳани месси ҳамин қадар арзиш дошта бошад. хулас дар ин дидор наворбардорони бозӣ мухлисеро рӯи экран бароварданд ки писараки тахминан 10 ё 12 сола дар даст овезае дорад ки он ҷо навишта шудааст: месси, ту ба ман пироҳанатро деҳ, ман ба ту модарамро ҳадия мекунам. дар ин навори аксҳои баъдан баромада дида мешавад ки дар ҳамин вақт писарак ҳамроҳи модари худ он ҷо истодааст. ин акс мисли вирус ҳоло дар шабакаҳои маҷозӣ чарх мезанад ва инро одамон ҳар хел қабулу муҳокима мекунанд. масалан ман фикр мекунам ки инро писарак не, модараш навиштааст. ба ҳамин тамом, то дидор, хайр.